Ассалому алейкум, мардуми шарифдори. Кисон умедворам хуб аст. Ба гуфтаи Муҳиддини Кабирӣ калимаи ҳизб айаввал дар кор набуд. Но Абдуллои Нурӣ моро гӯш накард. Ҳоло калимаи ҳизб дарди сари мо шуд. Моро дигар ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон нагӯед. Моро ба ном Наҳзати Исломӣ гӯед. Барое ки калимаи ҳизб калимаи мамнӯъ аст. Муҳиддини Кабирӣ, имрӯз 2 рӯз мешавад ки ман заявление навиштаам. Именно барои Генеральной прокуратураи Российской Федерации и Ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои Амнияти Российской Федерации и Амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Муҳиддини Кабирӣ, якум заявление аввал ранги статья чоп мешавад ва тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ва дуюм баъдан заявление пешниҳод мешавад. ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон мамнӯъ буд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар Российской Федератсия. Кӯшиш мекунам ки Наҳзати Исломии Тоҷикистон мамнӯъ шавад. Яъне пифт мамнӯъ буд, ҳозира ИВТ мамнӯъ мешавад. Насиб. Муҳиддини Кабирӣ, ман гарантия медам. Муҳиддини Кабирӣ, бо диққат гӯш кун. Израилский петух. Хунрезиҳои Наҳзат аз ёди мардуми тоҷик намеравад. То вақте ки ҳастам, зидди шумо вирусҳои ҳаромо муборизаи хуб мебарам. Ба ном мухолифи тоҷик чӣ коре кардам зидди шумои падилисо, шод ҳастам ва фахр мекунам. ҳама тарафа шуморо шикаст додам ба ном мухолифи тоҷик. Муҳиддини Кабирӣ, 2 моҳ пеш бояд каналҳои экстремистиву террористии Исло ТВ ва Исло Плюс бояд удалид мешид. Но аз пишти и 2 мошенник камтара как кори мо давом дод. Беха ТВ ва Муҳаммад ТВ. И 2 шакал аз шумо ягон чӣ камӣ надорад. Ба ном мухолифи тоҷик. Муҳиддини Кабирӣ, Исоқу Файюб нав корша сар кард. Именно зидди ту ва гурӯҳи экстремистии 24. Аввал пишти парда хела гап задам бо гурӯҳи экстремистии 24. Чиз дар кори ман гирифтам зидди фасодзадаи Иқбол бароятсия хуб бурдам. Шакали Иқболи фасодзадаро шикаст додам. Ҳозир бошад гӯши 24 ва гӯши именно тура. Як дистм холия, давази и дистм гӯши 24 гирифтаги сарша хам кардагим, и дистм холия аст. И дистм хам мехоҳам ки гӯши тӯи падилиси петухи Израила бигирам. Ҳамин хел сари ҳарди шуморо и гурӯҳи 24 экстремистиро и хта ҳамин хел хам мекунам. Ира ман шумодан гарантия медам. Именно гурӯҳи экстремистии 24 ва тӯи петухи Израила. Муҳиддини Кабирӣ. Якҷон ташаккур ҳамватанони азиз.